салом тамошобинони азизи гиромӣ, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, тансият ҳастед. хуш омадед ба канали мо. Ва иҷа боша хеле аҳамияти бақда кирта порака ҳастам. И кирта аз кристианкаи мағзидор дароз пам гирифтаму иҷаш дар резинка мемонаму аз нишон метем я тедига духтуму ва иш банд дора. ина ҳами пешини хеле банд дора. ин фурата калон мекини фурат майда ҳами хеле аҳуз нишон додагим. Просто ба ҷои ҳами банд ранги мағзи мемони хел вай намеша ҳеч калон намешава. на калон меша на майда да ҳами хел осиншам резин мекунам ваям ям хел резин намтаре ира бояд биёя бара духта мондагиму кушой мекунира астагим шаю короче ҳаминҷа мекушои калон мекунӣ даҳанша фурата калон фурата майда идарада почашаи инҷа бошад бо кирта дорам. ин киртоя чортаи дига ҳай 5 таи дига оли таи дигаша ами хади светай намтарея инҷа боша тамошобинони як киртаам духтум шидам. чихе гуфта будам ки дута кирта аста закас якташ кристианкаи хеле банддор дароз буду бандш дароз иш ҳамихел просто обичный ранги мағзи ҳамихел даҳани остинаш резин дароз материал беҳа материали хушрӯ омада маҳқул шуд ҳали бояд омада бара почашам ҳами хеле сплашне бургнеки тамом акал ина духта шидимия ду киртаи одам буд ҳамира духтум бояд омада бара ва иҷа боша киртаи хма духта ҳастам. иҷа талба амиянатин титпит ин киртаи худам бутаки нигин дорак ҳайрон шудам чӣ хеле дузум ша. ядам мегум прамо ядам мегум кокетка простой хазго фикр мекунем мебинем чӣ хеле дузум шуда. короче тамошобинон киртаманем хеле нусқаша кардам пешахша қадыш прамою пешам таре иҷа наси боша банд мекунам хел дарозак мешуда ҳози пешакша дузум остинош мондай қадыш мондай гарданоша медузум хел иҷа сузан заягим ки пиштакша хел сузанак заягим ҳамихе медузум пиштша барои инаи материали дарош бери набрайда ҳами пиштигара нихе нарава олирои медузум мегирам намтаре тамошобинон пешак киртам намедунам духташам кун бо нишон метентунам ман тамошобинон киртама духтум шидам чихеф миҷода бантик мечаспонам магазин рафтам ки наёфтам хеле тайёр худам тайёр кардам ира ришташа харидам худам кардам ҳамихел
дани остинш резин хеле нафорота иҷа шуҳӣ мекини нафорота не намхалина ва иҷа бош тамошобинон ман бозор рафта будам ҳамхали баргаски сирху занҷабилу чиснок чизо харӣ аллакай омадам ва и ҳамаша ман ай мисоробка гузаронам занҷабили сирхаю болгарскию чеснока ҳами се чизаест мисоробка гузарондам занҷабили сирхи ҳамхели сахтак маҳкам мекунам банкадане ки ман помидор наандохтам бисёре хай помидор меандозам ман наандохтам худаш овдораки ки буд наандохтам зимистонда барои салони капуст созай тезакай ва алои на баланду на паст мемонем ки тагиш начаспа набинем худам овдоракай аллакай кам тагиш гирифтай часпидай бисёр нехаю ҳамли камтар сахт шава ва банкада мебардорам Senden ayrılış qıçarım yok Sen şirin bolsan men perhat bolay Sen Leyli bolsan men Mecnun Sen şirin bolsan men perhat bolay Sen Leyli bolsan men Mecnun Yar derdinde benim hiçbir halim yok Bu dünyada senden başka yarım yok Bir pervasız benim bilen karım yok Senden ayrılış qıçarım yok Sen şirin bulsan men perhat bolay Sen Leyli bolsan men Mecnun Sen şirin bolsan men perhat bolay Sen Leyli bolsan men Mecnun Sen Leyli bolsan men Mecnun ана тамошобинон аллакай бардошта гирифтам зверобояо маҳкам кардаму ишам маҳкам кардам ҳамин се банкаи литра шуд дастомада ои хун тар карда даҳани банкара тоза кардам гирдуша ба киришкаша маҳкам кардам ишам ба ҳами киришкаи раизвадор маҳкам кардам ҳами осонак ба ҳами ака ғавси барам нашуди набине на ғавс на тинук беяд хушрӯ омада ҳар зимистонам халӣ мекунем ана тамошобинон чхифтаб маҳкам кардам шидам дар танаш ҳами хенавистам тезак ки кати зверобоё аралаш нашава ҳами се банкаш гуфтабум танаш навистам мондум коғаза навистам ба скотчка тезак вақтам бир кара будам барои нонмон камтар буда якта дидам ки якта нон буд гуфтам биё ки бора хамирам гирам то банкара маҳкам ки хамирам мераса нами хел гирифтам 6 дона шуд бози қидам рӯздам гира тоидам гирифтана
газа мешум тоза мекунам ки ҳама ҷош дарам хиср хак паде звирабой нами хеле рахша рехта мондум накози мешакам Yar derdimde benim hiçbir halim yok. Bu dünyada senden başka yarım yok. Nagazam şuta şidam va ijash bosha sirosh parida hamondagi mon sirosh paridagi bayrat намедонам чӣ мекушам мегири гайкаки дора дилашая тоза кунам натонистам дарони газа бинем ҳамқиш тоза кардам аз оҳана шумома Sen Leyli bulsan ben Mecnun. Sen Leyli bulsan ben Mecnun. тамом дар плитака махта шидагим газда чӣ хеле ки хушро махта нестам газда ва бегадаям тамом шудем мастова кардистам авакаи бакша бирон куда гирифтам овуш андозам авқути сабукда бегада Bir pervasız benim bilen karım yok. Senden ayrılış çarım yok. Sen şirin olsan ben perhat bularım. Lubida xaladem düştüm Ben Mecnun. Sen şirin olsan ben perhat bulayım. Sen Leyli kam tarigam mosh meandozam ҳамин мастовада моша беҳад нағз мебинам чӣ донагӣ боша андозам ба маза мешада хамирам рост кардам уже за духовка мемонам ин лист ҳамқиш шуштани кардам лекин нарафи ҳамин хеле намедонам барои чӣ антижирам рехтам нашуд омадагим листам хе чанд бошад мешум не намерава мехе дафтори симтуруш мемони симтуруш набошад ин наместа листи хичам неста мехе тамошобинон дар рӯи рӯшотка мемони ва пушчада листи хка мегири бошад дар рӯи рӯшотка мемони ман тамошобинонам пухта гирифтам сирхак омада чунҷо сафед нишон метиҳад ин сирхак ишон сирха даҷа сухтаги нишон метиҳад хай короче шаштара пухта гирифтам ман тамошобинон авқатинам тайёр шуд беяда тинакак омада хушрӯ ба маза ам буш маълума уже мастояма хил нағз мебинам намаз акнаси боша ужин мекунем ҳамин хел бо ҷурғот мекунем беҳад ба маза меша аз ҷурғотша мерезам унака мешинем мехӯрем кадоми хӯрда сошиштаи таом ба моам низиштаи таом ҳаминҷа видео ба охир мерасонем то видеои оянда дар паноҳи аллоҳ бошед худо нигаҳбонатон